салом алейкум ба ҳама тамошобинони гироми қадр, подписчикои канали Юристи Ҷ, барномаҳои Сорбон Сафаров. Барномаи нава шурӯъ мекунем. Дар иҷа нависта комментария якма Real Mix. Салом алейкум ака, ҳами шумо қатишихе алоқа буроем. Як маслиҳати муҳимай ака. Мара суд дододанян. Як дар бораи ҳами гап занем, илтимос. рақамое ки ҳозир ма метиҳем рақамои вайбера дар ҳамҷа метонем муроҷиат кунем 501 33 86 33 тоқа дар вайберш ма мешинем ҳамин рақамода ҳамҷада бинавис. муъмин навистай: салом, корманди бедеа вақте ки ронандаро манъ мекунад чанд минут интизор мешавӣ ки пешат наомад метавонӣ ҳаракат кунӣ. дар кодекси гаҳӣ омадагие ки аз 3 дақиқа то 5 дақиқара метавонен интизор бишен. агар ки ба настон наоя метавонен ҳай кунем брем. азимҷон навистай: салом бародар, беҳтарин канал. Ман ҳамаи видеоҳои шуморо тамошо мекунам. раҳмат ба падару модарат. илтимос ҳамин саволи мара ҷавоб гӯен. агар хизмат накарда бошӣ 1 моҳ пеш ай аблава синнат ба 28 дуроя ҳуқуқ доранд аблава кунанд моро, ё ки ба ягон баҳона метавонанд аз мо сум гиранд ба хотире ки мо хизмат накардаем. не, албатта ки ба ягон баҳона наметавонанд ки сум бигиранд ва наметавонанд ки аблава кунанд. артур навистай: салом алейкум бародар, дар назди қонун ҳама баробар мегӯянд. чӣ хел баробар мебошад вақте ки зан дар ҳеҷ куҷо кор намекунад, ҷои корӣ надорад? вақте ки кор надорад чӣ гуна аз пайи бача шуда метавонад? ман ҷудо шудани қатъи занам, кӯдак дорам 4 сола, лекин намехоҳам ки кӯдак дар дасти зан монад, чунки илм ва ҷои кор надорад. чӣ кор кунам ки кӯдак бо ман монад? дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки зану мард ҳама баробар ҳуқуқанд, яъне ки ҳама дар назди қонун баробар ҳуқуқанд ва дар ҳолате ки та аз зана ҷудо шудагӣ ва мехоҳӣ ки кӯдак қатъи та бимонад, дар иҷа то розигии модар дар корай. яъне ки модар агар худаш розигӣ битиҳад, суд метавонад кӯдака ба ӯҳдадории та бигзаронад. ва ҳолати дигар ки агар модар ба роҳи бад биравад, яъне ки тарбияи кӯдак вайрон нашавад гуфта, ба ӯҳдадории ту мегзарад тарбияш. дигар ягон ҳолат надорад. саидҷон аминов нависад: салом Сорбон, раҳмат барои ту, барои маслиҳатҳои ҳуқуқият. саволи ма чунин ай: мисол ба ягон ҷуръат қарз диҳӣ бе шартномаи нотариус, вақте ки қарзи гирифтаашро бар намегардонаду имрӯз пагоҳ гӯён, дар ин ҳолат ту метавонӣ аз болояш шикоят ба суд кунӣ. агар ҳамин кор бо забонхат бошад чӣ хел мешавад? вақте ки та ягон кас забонхат мегирӣ, яъне ки вай дар забонхат ваъда метиҳад ки ман фалони фалони одам, ай ту мисол ба миқдори ҳамин қадар сум гирифтам, то муддати ин ҳамин қадарам аз сумта бармегардонам. дар забонхат ҳамин чизоро менависаву имзо мемонад. дар ҳолати барнагардондани сум ё ягон ашёи дигар, ту метавонӣ ба суд муроҷиат кунӣ ва ҳамун забонхат далели ту мешавад, яъне ки факти ту мешавад. имом навистай: акай Сорбон, дар Россия хизмат кардам 1 сол қабл аз амиқа гап навистай, давоми гапаш нест. реп лирик навистай: илтимос ҷавобша интизорум. мисол агар айма ягон кас қарз гирифта бошад дар Россия, яъне ки ягон тоҷик, ман метавонам дар Тоҷикистон айболо шикоят кунам. албатта ки дар Тоҷикистон ҳам метавонӣ ва дар ҳамун Россиярам дар сафоратхонаи Тоҷикистон метавонӣ ариза пешниҳод кунӣ. фарух навистай: салом акай Сорбон, ба ҳамин саволам ҷавоб деҳ ака. як духтар мара туҳмат кард, 16 сола буд, никоҳ кардам, 60 солаш закза нарасид, ба ма Россия омадам, 3 сол да Москваем, айвай ҷудо шидагем. агар ма Тоҷикистон бирам, духтар ягон кор кардан метавонад? вақте ки ҷиноят дар кадом соле ки рух медиҳад, ай рӯи қонун рафти корат дар ҳамун сол мебинанд. яъне ки ту 2 сол пеш ҷиноят карда бошиву тура баъда 2 сол дастгир кунанд, ҳамун ҳолате ки 2 сол пеш буд, ҳамун ҳолата ба назар мегиранд. апасни навистай: акай Сорбон, ӯ одамое ки ҳар гапи бемаънӣ меган, вай ба хелишон меган, аҳамият натеҳ. рустам ҳайдаров нависад: салом алейкум акай Сорбон, ба одамое ки гапҳои безеб менависад, ба онҳо аҳамият надиҳед. аллоҳ ҳидоят кунад ин хел одамонро. омин. шумо асаботонро хаста накунед ва барномаҳои худатонро давом додан гиред. аллоҳ нигаҳбонатон. Сорбон Сафаров. ташаккури зиёд. ман шодам ки ҳам хеле суханҳои хуб мегӯед ва албатта ки аҳамият наметиҳем одамое ки дар байни 200 комментария 100 комментария 2-3 гапи бадай, яъне ки 98% подписчикои ман тарафдори ман зинда бошанд, сарбаланд бошанд. ташаккур барое ки барномаи мара тамошо мекунанд, мара дастгирӣ мекунанд. ҳама вақт сарбаланд бошед ва саволотонро пешниҳод кардан гиред. то ҳадди имкон медонистагӣ ман ҷавобтон медиҳам.
Миш Николаев нависад: салом Сормон, мара милитсия ман мекунад май мошин фром ё ки не. Ака корманди гаи вақте ки тата ман кард мақсад ты бояд нафурӯӣ. Ай қонуни ҳозира бигирӣ. Дар ҳамин шабакаи аввал рӯзҳои наздик даже нишон додагӣ буд ки назди корманди гаи фуромадан 50 сомон ҷарима дорад. Неки ҳамин чиза ба назар намегиранд. Ака бояд ай рӯи қонун нафурӯен. Корманди гаи худаш наздтон меяд. То қадар ҳамун посто шумо мақсад бояд фуроин ай мошин ки ихтона дар уҷа ай қайд ба қайд мегирен. Дар дигар ҳолатҳо мисол дуруни шаҳр ё ягон ҷои дигада гаи худаш ба наздтона меяд кормандаш. Абдулло Қодиров нависад: салом алейкум брат. Бе ақлоша аҳамият нате. Собака лайт время потеряет. Аллоҳ ҷазошонате акай Сорбон. Одами бада ба худованд споридан дар курай. Баха: салом брат. Одами ноболиғ ҷинояти вазмин кина ҳабс мешавад. Одами ноболиғ гуфтати чанд солара дар назар дорӣ? Мисол ай ҳами 17 исм чанд солара дар назар дорӣ? Барое ки статьёш ҳар хелай ва чӣ гуна ҷиноята дар назар дорӣ? Ҳамеша менависӣ, хубтар мешид. Раҷаб Мурод нависад: салом алейкум. Ма 26 сола чӣ тавр ба риш паспорт ё праваи қонунӣ гирем? Ака мутаассифона дар худмон ҳамин чиз мумкин нестай. Ба риш права гирифтан ё ки паспорт гирифтан мумкин нестай. Аминов нависад: саломат бошӣ Сорбон, худованд нигаҳбонат бошад. Бахтиёр Умронов нависад: салом алейкум акай Сорбон. Гуфтаем ки барои лайк ба ҷавобгарӣ мекашанд. Ҳамира фаҳмонем дар кадом қонун нависондагия. Илтимос ҷавоб гардон. Ака ин чизе ки дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон медроя, ҳамун чиз қонун ҳисоб мехӯрад. Яъне ки ин чизое ки дар бораи риша, дар бораи сатр ё ки ина дар бораи лайк гуфтесен ё фармонанд. Не ки фармонам ки биромад ура риоя кардан дар кора. Давлат чӣ қонуну чӣ фармоне ки мебарора бояд ура ма бата риояш кунем. Олег нависад: салом Сорбон. Духтар бе ҷавоб додани шавҳараш рафт айхона. Якта кӯдак дорад. Дар суд ариза нависааст ки ман ҷидо мешавам бо маслиҳати падару модараш. Аммо шавҳараш дар ин кор розӣ нест барои ҷидо шудан. Духтар метавонад хона талаб кунад? Албатта ки наметавонад. Суд ва ё дар муҳлати оштишавӣ метиҳанд. Агар ки дар ҳамин муҳлат ва ё якдигариш ҷидо шудан фарзанд надошта боша, вай даъво барои хона гирифтан надорад. Дар ҳолате ки фарзанд дора ӯ, дар ҳамин ба хотири фарзандаш метавонад ки маскун бикунад хича дар хонаи ҳамун ягон хона дошта бошад. Дар ҳолате ки шавҳар бо хонаи зиёдӣ дорад, шароити фароҳам дорад ки ҳамун зана мисол таъмин мекунад. Дигар ҳолатҳода намешавад. Мисол агар даъво кунад ки ман худам маскун мекунам ё ягон чизи дигар. Ҳоҷи Маладес нависад: Сорбон додар зиқ нашава гапҳои ҳар хел туппояну во умни дуракам. Хайраки худованд ҳар каса ақл додай. Бародарои инак барномаро ба охир мерасонем. Зиндаву сарбаланд бошед. Намакаса дар канали ма Юрист TJ подписатсия кунен. Чӣ саволе дорен дар комментария пешниҳод кунен ва мунтазири ҷавоби саволотон бошед. Ҳама каса дар амони худо бошед.